Мега, ки дар телефон, мисоли гап, 17 000 меган, вақте дар раҳ мебурои, нарх гапҳои ҳамин одамо дигар хел мешавад. Яъне ки шуморо дар назар дора, ҳамин гапҳо ҳақиқат доранд ё надоранд? Бале, ҳоҷӣ, буд моменто. Бародаро, шумоам правильно буфаҳмед, буд ҳамин хели моменто, барои чи ки мо сагарчира намедонистем рав руша. Мо уҷада, мисол гап, ранги новичок борӣ будем, мерафтем, Аллоҳ шоҳида, то 2500, 2000, то 3000 билет мехаридем. А ҳози, мисол гап, раҳша ёд гирифтем, чанд бор рафтем, омадем ку, медонем, ки ай ки билета бихарем. Мисол гап, через посреднико кор намекунем, прямой кор мекунем. Ай ҳамин ҳисоб 18 000 мегирифтем раҳкиро, 1000 сум барои платный дорога мегуфтанд, 19 000 мешид. Инакда як хел бародаро ҳастем, ман ҳамаро пас намезанам, як хел вақте мешава, ки то 20 000-ам мешава. Не ки, бародаро, ай ҳамин имрӯз эҳтиборан, ма даҷи шумо дам голос кам гуфта будам, ай ҳамин рӯз эҳтиборан, бародаро, уже мо билета ёфтем, мисол гап, роҳҳои осон ша, раҳкиро қади суми платный дорогаш, бародаро, қади суми платный дорогаш ай ҳамин имрӯз эҳтиборан, мисол гап, 17 000. Хуб, савол дода, ки билети чӣ мехарӣ, қа билет дорӣ? Бародаро, мо мерем, я бародар я дар мобайн занг диса, бародарҷон, амра прямой занг да. Бародарҷон, мо мерем, ба қариби границара 30 километр монданда, 30 километр монданда, бародарҷон, поезай як станса ҳай фақат ай тарафи Россия, тарафи Қазоқистон мо билет мехарем. Ай тараф, мисол гап, ай сабаби чи? Ай сабаби дурун нейтралка, ай Тоҷикистон омаги, мисол гап, одамои граница гузаштаги, узбекоам гузаштаги, нейтралка пробка, мисол гап, як сутка, 2 сутка дар дуруни нейтралка намонем. Ай ҳамин сабаб, мисол гап, ай ҳамин суми додагии шумо мо билет мехарем. Мешава, ки айҷа туда обратно билетона мехарем, мешава, ки ай тарафи Россия нест, например, пагашта ай тарафи Қазоқ ҳастай, мебарем, ай тарафи Қазоқ сувор мешавад, и парамиян, мо меем, ай тарафи Россия месем, мисол гап, получать мекунем, пассажиромона мегирем. Хуб, бачаҳо, шумо ҷа сахтгирӣ накунед. Пеш ҳамин границаи Қазоқистон 8-9 ҳазор буд. Ҳамин то ин ҳами то хато накунам, то ҳами Крокуса ё баъди Крокус 8-9 ҳазор буд, аммо баъди ҳамин қимат шид, як якбора 20-25 ҳазор шид. Ҳамин бародар гуфта истода, ки мо дар границае ки мебурдем, новичок будем, мисол мегӯем, иҷа мегуфтем 15 000, аммо рафтем уҷа, раҳпли чӣ мегӯянд, платный дорога додем, имелисаша додем, ҳамун хел нарх наво бозӣ кард. Ҳо, дар ҳамин рӯз пеш ай ҳамин эфир кардан ман голос кард, ки бародаро, бародарора 17 ҳазорӣ бугӯ, ки уже мо роҳи билетхариша, яъне ки уҷаш мебаранд, 30 километр мондагӣ поезда билету мехаранд, дар поезд мере туда абран, айси мере мегзари, айси бо мегзари, дар дигариш мешине, меои, гуфтаи сода. Хуб, ба ҳамн хотир ин масъала ҳамин хела. Ака Али мега, Ларгус намехарем, бародар, чанд боши, гуфтаи сода. Не, саломат бош, бародарҷон, Ларгуса бахдо халқ хидмон намешава, бародарҷон. Мега, 7 моҳ шид бедокументем, гузашта рафта омада метонам? Бале, бародарҷон, метонӣ. Барои ҳамае ки мара, мисол гап, ҳоҷӣ, одамо аксариятш бовар намекарданд, мисол гап, ина чӣ хеле дар ҳамҷо яхел рафтагӣ неста, мисол, 2018 ё 2020 рафтагӣ ки набоша, намедонам. Ба ҳамин хотир, Аллоҳ шоҳиде, ман ҳамин бобои лангарира ду маротиба бурдам, худаш аз он ҷумла дуруни поезд ромад, худаш ай ҳамиса бурдам, аюса поезда сувор кардан омадан. Мисол гап, худаш видео кардия, ки действительно ба поезд чӣ хел, мисол гап, ҷои азоб намекаша одам дар дуруни нейтралка мере, ай гушнагира, мисол, ай чихтестира, ай ждать-а безор мешавад. Ай ҳамин ҳисоб, мисол гап, чӣ қати медрорем. Бачаҳо, ҳоли дур наре, ки ҳоз баъди як одами дигара пайваст мекунам, бачае ки ай Тоҷикистон бо меёра. Дур наре, бачаҳо, ҳоли я гап хабар нав сар шид, граница барор нав ба хаб хӯрдан. Ҳо, хуб, бачаҳои шаҳри Санкт Петербург, мо дар чиам, дар шаҳри Санкт Петербургм, шероинар иҷа мақсад ай мамин истифода барам, бародаро, блогера бераҳмош. Ин ҳамин метро Приморский, кафе кия, Пловхаус, ин ҳа, шероинар, ина биёед, дар ҳаминҷа ошои девона мекунад. Ин яташ нависа, ки пули додаи содаи ҳамара таъриф дорӣ. Не, дӯстони азиз, ҳамин чизе ки ҳаст, Аллоҳ шоҳид, ки ман ба ҳамин ака Алиҷон дар масъалаи эфир, валлоҳи қасам, маслиҳат накарда будам, рост пайваст кардам, гуфтам, саволе мардуме ти ҳамаро ҷавоб гӯ. Плюс ин се бародар, чор бародар дар бар шидагиан, ки ягон ташхиш тавориш нест, яъне ки ба ҳон хотир гуфтаистам, бародаро, ки Иншаалло, ҳаракат мекунем, ки як дастгирӣ ба муҳоҷиро ба шерои нар бишавад. Хуб, савола мехонам, ака Алиҷон, шуморо покинул. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракату, брат. Гапи рост мегам, граница рафта омадан барои шофёр осон нест, Аллоҳ нигоҳ бидорад. Бале, бародаро, ман минат, ака, акабода чи, ака, да паспортум фальшивый печать дорам, дар граница проблема намекунанд? Савол, ами саволо ҷавоб тӣ. Метавонӣ гузашта, бародарҷон. Ами граница, ки мо рафтесем ҳозирада, шери Аллоҳ, беғарз ай раҳгирот 10 000 отдельный бигир. Мешава, ки мисол га 5000 метӣ, мегзарава, мерава. Мешава як хел вақт, ки паданалати ами ҳам иса, мисол, 5 сум мегира, ҳам уш, мисол гап, 5 суми мегира. Ис 5 суми шахсое, ки печати фальшивый дорая, бародаро, бо ҷанаге шумо 17 000 гуфте, ина мора 5000-и дига мо гирифте. Шахсое печати фальшивый доре, қатъи сум бигире ё ки бирай дар чи, дар посольство паспортотро нав кунӣ. Паспорта нав кари, ай посольство подтверждение ё ки паспорти кӯҳната суратшо биги, ки мо ҳо дар ҳақиқатан дар посольство паспорт мо алиш кардем, барои кӯҳна ба дирида буд. Ягон хай чӣ мекунӣ, ҳама чиза дар экран гуфта намешавад. Хуб, бародарои азиз, акай Алиҷон буд бо шумо, ширкати Алиҷон. Ҳар бегони аз метрои Котелники, иншоаллоҳ, меравам. Ё манам, акай Алиҷон, ҳаракат мекунам, ҳар бега я эфирча кунем, ин бачаҳоту чико кунем, я интервю хуб бигирем. Яке пага агар омадан ин бародаро, пешакӣ мана занг бизан, я эфир кунем. Ҳамин бародаро қатӣ рафтан бояд бипурсем, шу мардум то боваршу, иншоаллоҳ, комил шавад. Сеҳат мо ба хотири Худо гуфтем и дурӯғам намегем. Иншоалло, иншоалло, қабул ай. Монда дар амони Худо, бародаро. Ягон гап паста буланд гуфта бошум, бахшиш. Аллоҳи меҳрубон ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша, бародаро.